салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтарако раст продажа дар магазини Гулноза. Духтаро двойкои фасона ҳамаша арзон кардагиай. баъд инчунин дар рафти набор ма шумода нишон метиҳум бори новинка овардагиай. Беҳад буракои хушрӯ. Ина двойкаи хича биненохе. И хоҳари мода фукусуш да гап нестай. Чанд та ранг овардагиай духтарако. Касе ки ҳамин стилёра пурсида буден, ҳозир дар рафти набор нишон метиҳум. Айни двойкора боша ҳамаша акция кардагиай. Нархошон чандан? 170 сомон духтаро. Бинен чихе двойкои хушрӯ кати брукошонай. Иҷа бозори Корвон, тарафи пажарка, якм дарвоза, якм ряди магазинои шишагӣ 118 магазин мешава. Магазини Гулноза духтаро. Рақамош дар рӯи экран ҳастай. Касе ки мисол доставка мехоҳа марҳамат нависен. Шумо да бо тамошобинони азиз ҳозир бошад пеш аз давом додани навор мехоҳам бо як хоҳар шуморо шинос кунам. Анами намуд бор доранд. Пастели биллиё, дастархон, сачоқ, скатерту, пастели биллиёҳои тобистона, зимистонаву баъд курпачаҳои пиллагӣ. Хулас ҳама намуд молои беҳад фасон. Духтарако пастели биллиёшон аз 150 сомон сар мешава. Як одамаш бо арзон мешава. Ду одама бошад 200 сомонай бо арзон мешава. ина марҳамат нависед. Рақамашон дар рӯи экран ҳастай. Касе ки доставка мехоҳад духтарако нависед ватсапшон да доставка доранд. Бори хучонай чихеле мебинед ҳамаш наличия. Инами қадар бор ҳамаш дар хунаяй. ина шумо заказ кунед мебаранд метиҳантона. Сифатҳои хуб бори гуванҷов. ира бинед ҳамаш моделҳои новинка. бо духтарако нависеди хоҳарда бо якта ба якта суратоша мепартоятона. иҷа да бинед чихе пастели биллиёи хушрӯ доранд. узорош да гап нест. чӣ тавре ки гуфтам аз 150 сомон сар мешава. анами вайш як одамаш ду одамаш бошад аз 200 сомон сар мешава. бо арзон мешава. ҳамаш арзон мешаванд духтарако. сифатҳои беҳтарин дар кор боша. марҳамат анами хоҳарда нависен. бо маълумоти бештара аз хучон бигирен. ира охи духтаро мо чихе хушрӯ фукусшон хушрӯ будай духтаро. беҳад борои хушрӯ заказ кардагиянд. нависен мефаҳмонанд доставкара. и кирта чандай? ина кирташам 170 сомон. инам қимат буд. хулоса ҳамаи ҳамино арзон шудиянд. ина духтаро инаис ишам скидкашидагиай. марҳамат иам 350 буд. ҳозир 170 180 70 не? нархаш 170 духтаро. ана баъда наи двойкам чихқа хушрӯвай кати брукаш. и нархи ай нархи чам арзон 170 сомон. двойкаи беҳад фасонак чанд таранг дора духтаро. биёен иҷа дар распродажа беҳад бисёрай аз сабабе ки нами вайшон майда буд. барои ҳавай ҳамаша бировардагӣ нестанд духтаро. акция бисёр чизошон акция кардагиянд. инаи двойкорам бинен чихе хушрӯвай. инами двойка диден акция шидагиай 170 сомон. и қимат буд. ҳозир боша барои шумо 170 сомон да метиҳанд. марҳамат духтарако касе доставка мехоҳа иқаишқ бо хушрӯа бисёриё ҳам дарозака ҳам двойка ҳам материалш ҳичи намешава. ана баъд инаи двойка сиёҳуш 170 духтаро. дер накунен биёен. касе ки омада наметона нависен чуна доставкатон то хонатона Гулноза худаш бурда метиҳа. мана ҳамроҳи брукошонан ино двойкои хушрӯ 170 сомонӣ. инаи моделҳоям 170. ияма инаи моделам 170 300 сомонҳо 250 сомонҳо 170. аз нархҳое ки будан аз амун нархҳое ки хучон миёран аз вайдаям арзон. мана духтарако шумо бо нависеншона сурат мепартоянд ки кадом чизо акция шидагиай. баъд бо метавонен ки нақстар фаҳмен. инамино ҳамаш акция 170 сомон. бисёрай борои акционишон. ина ишам 170 шидам. мана хулоса кам мондагиян ҳамаша акция кардагиян. ана баъдан духтаро ҳозир борои нава нишон метиҳем. борои новинка овардагиян. двойкои бо хушрӯ. аввал сар мекунем. аз ами ранги хитона сар кунем. ина духтаро и двойко медонед чиам дорад. остиношонам хе ваям дорад. ранги парбурин.
хел мехакам дора ҷудо мешава. хоҳен мечаспонен, хоҳен намечаспонен. хулоса духтаро ина ҷудо мешаванд. ина рангоша бинен. ай пеш хушрӯи бадай маникен да қохшуна омадеста, лекин ҳангоме ки мепӯшен маъқултон мешава. материалаш королевский велюр ая. материалаш королевский велюр. размераш чӣ хелай? ML XL духтарако. ина бо чӣ ранг дорад? чамна синия. се ранги хушрӯ дорад, диден? хулоса духтарако биёен дер накунен. баъдан ана ини двойкорам ё оригиналошан духтаро беҳад қиндай оригинал ёфтан. ози оригинал меган, лекин материали вай тамоман дига хелай. баъд сангаш дига хезадагай, хеле қафош надора, ё ки дасташ надора, ё ки брукша қафош надора. хулас ки ҳам хел фарқ мекуна оригиналаш. мана ино бо омадан. оригинало чанд будан? 450 сомон двойко. ана ҳозир 400 сомонӣ кардаган оригиналора барои скидка. мана диден чӣ хушрӯ. сиёҳам пристабден, мана сабзам пристабден, ҳамаша овардагиян. биёин магазини Гулноза. албатта ки маъқултон меша борошон. духтаракое ки харидагиян розиян. барои сифатшон дар ҳақиқат ҳам фарқ кунандаяй. бо хоҳен духтаро як маротиба биён бозора хатон гарден, муқоиса кунен качестваша, вайша, нархша. баъдан метавонен ки харидорӣ намоен. мана и сериша бинен бо чӣ хушрӯча. мана хулоса намино ҳамаш оригиналан. барои шумо ҳозир 400 сомон штагиай. ана баъд инаид бори новинка. и бори новинка оригиналаш омад духтаро. и модель наобуд. мана иёям нархи 400 метиҳан. ина духтаро 400 метиҳан. хушрӯай ай пеш фасонай. мана диден духтарако то рӯзи 1 январа ҳами аксия давом дора. ҳами инамино 400. баъдан бо ҳамон ранги нархи пешина мешава. барое ки оригинал беҳад ёфтанаш қинчидагиай. ана баъдан ира бинен чӣ хушрӯ. аз и як ранг буд, ҳозир ду ранги хушрӯ омадай. двойка нархш чандай? 450 буд, 400 кардан. ира бинен бо коричневишам душтай. ҳамаш сангчои фасон аҷоибот. ина коричневиш, сиёҳуш ва баъдан золотистиш. мана ишам хушрӯи сабзам доштай. мана сабзи талхабарг. сиёҳам ҳаст духтаро. и аллакай моделиш дигар хела. и духтаро замок доранд бинен. и камакак намудаш дигартарак. диден духтаро. ана бениги нишаста. инош чанда? иш бо осинакош 400. ина и осинош хеле вай дора. ина духтаро дарозакай то зонуай духтаро. материалаш хушрӯвай. марҳамат 450 400 сомонда метиҳан. ина бори оригинал хоҳен двойкои фасон 400. ана баъд бо ҳастаи ҷада инамиам бори навай. и селена бори оригинал. нархш 450 400 сомон. 4 рӯз аксия рафтаста 400 метавонен ки анами двойкои фасона харидорӣ кунен духтаро. мана бо и рангшам будай. инам баёш кушода меша. но паракош остинакош иш ҷудо намешидай духтаро. не костюму бруко мешава ҷудо, вале ини двойко ҷудо намешаванд. хулоса ҳамаш хушрӯ барои фасон. ана дар рафти навор ба машмода бо дубайский либосорам нишон метиҳам. инаям хушрӯа рангаш духтаро. дарозакай нархш чандай? духтаро 400 сомона 350 метиҳам. духтаро сиёҳуш ҳастай, и цветаш ҳастай. диден чӣ цветои хушрӯ. ана бадана и цвет аста. и цветам хушрӯ духтаро. сиёҳ аст. чандай нархаш? ана духтаро 400 сомонай 350 сомонда метиҳам барои скидка.
мана размераш размеро ай 38 38 то 44 ҳастай духтарако ба ҳазур биёен метавонен ки харидорӣ кунен беҳад фасонак мана двойкои новинка баъд духтаро инаи тройко новинка омадагиян бори Дубай ино шарфам доранд бинен курта абая баъдан бо шарф материалшам хушрой эра бинен намиш ҳамаш хеле вишивка баринай гулошон ҳамаш вишивка баринай бенигин бе ҳичи касоне ки бенигин мехоҳанд марҳамат духтаро абаяҳои фасонак мана баъдан ана ёрам биёин як бор нишон тием аз ана ин моделам бисёр пирсида буданд духтарои мо ҳозир ба нишон метиҳам мана диден сафеду сиёҳуш ишам ҳамин нархая и 700 сомай бо арзон меша спорт стил духтаро ира бинен чӣ хушрӯвай фасон материалшам аҷоиботай шарф румоли калон дора катиш румол дораи и чоркунҷа румол доштаи катиш духтаро дар хотир дошта бошед порсол омадагӣ будам и чиз бе румол буд имсол бошад румол падарка духтаро хулоса ина баъд бо куртои фасон омадагӣ ҳозир ай пеш ишам нишон метиҳам маъқултон мешава мана бинени куртора куртои беҳад фасони туи тоза бори Дубай материалшон балхои тозая балхи тозая вайш чанд сомай нархаш ҳамроҳи шарф шай духтаро 900 сомон мана бинен чӣ хубори хушрӯ уллой макай балхи оригинал бори Дубай айпеш бо рангакошон аҷоиботай дар навор хеле омадастай лекин айпеш хушрӯи бадай мана як бор қафошам нишон тиен қисми қафошанам хеяд нато намебиёяд духтаро диден аҷоибот ана баъд бо доре на ана духтарои курто ина духтаро балшмерка омадай аз 60 то 70 размер ина и дубайои тоза падзаказ омадагиай имана метавонед чӣ кунед балхай материалош на аҷоибот нархшон духтаро 900 сомоная 900 сомонай оригинал мана баъд ира нишон тием чеқа хушу нишон тофтестай нишон тием подписчикодан духтаро ира бинен кори дастӣ тройка абая курта шарф будай духтаро нархш чи 1200 сомонай тройка духтарако балхай материалш мана касседа дар корай метавонен ки бо биёен ай пеш бинен метавонед дархост кунен худаш мебара ай пеш бинен кори дастӣ ҳамаш нархш 1200 сомони мана инай курташам хушрӯ духтаро и чандай 1200 сомон иям амхе балхи тозаяй бори Дубай марҳамат иям ягон шарф ягон чӣ дора ҳамроҳи шарф шай духтаро мана 1200 сомон бо арзон мешад и фасонакай ай пеш ана ира бинем ана баъдан инҷада бо абаяҳои хушрӯ ҳастай машмода нишон метавам двойкан аҷоиб ана баъд моделе ки ҳоҷ машмода пешниҳод кардам и барош сиёҳай диден ҳавае просто хеле аз ду тараф коричневиневу сиёҳай материалои ду тарафш мана 1200 сомон бо арзон меша ана абаяҳои хушрӯ духтаро Дубай иё чандиян 650 сомон духтарако бо арзон мешава кори дастияй бори Дубай марҳамат абая шарф дора намаш и сафедаш боқа хушрӯ қисми қафошам бинен аз пешам бинед қафошам мана инамино ҳамаш кори дастиян духтарако муҳрҳо ана касида дар корай биёен бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза якум ряд мешавад яди магазини шишагӣ 118 мена 118 магазин ана иноям ҳамихе 650 сомон бо арзон мешава бори Дубай мана хоҳишмандо
боварӣ дорам маъқултон мешава. Баъдан духтарако ана мин намуд куртои фасон доран, абаяҳо доран. Нархошон ай чанд сар мешава? нархошон ай 900 сомон сар мешава. ай ай 900 800 сомон. ай 800 сомон нархои и фасоно сар мешава то то 1400 то 1400 сомона. Мана марҳамат регал тоза духтаро. Мина балхои регали тоза ҳаст. Мана ин шифонои фасон ҳаст. Ҳамаш бори тоза Дубай. Биёен ай аксияо бо дер накунен духтаро. махсус аз аксия дер накунен, барое ки беҳад нархи хуб додистай. Метавонед харидорӣ кунен духтаро. Мана иҷада куртои ипекам доран. Ипекотон чандан? пеко 700 сомон. 700 сомон духтаро ипеко. марҳамат. рақамошон ҳаст. касе доставка мехоҳад нависен шуно. боқӣ саломат бошен. хайр то наворҳои оянда.